Ассалому алайкум дӯстон, чӣ мебинем патокои нав омад бо Redmi Note 13, Redmi 12, Redmi 12 қати Redmi Note 13 аксия дар рафтесай ба нархи оптои метавонӣ харидорӣ мекунӣ. Телефони Redmi 12 856 13500 рубл буд, 11990 рубл кардем 856 Redmi Note 13 боша 17500 рубл буд, 15500 ҳозир фурӯхтастем ба Redmi мегӯм. Ин аст телефони Samsung Galaxy A14 бисёртон мепурсидем. Ин телефон ҳозир ёфтан қиynda барои ки 2023 буромадаги телефонои нағзай. Ин телефонҳо дар комплектасияи бисёртон медонед, толка кабел мешавад, Type-C ба Type-C, аксессуаршона 1500 стекло чухол блок мегирӣ. Толка кабел Type-C ба Type-C мешавад ёда. Ё хоб 4 версия 28 4 ба 64 памят меша 11000 чанд сомаи 11500 рубл нархи ё 128 ша. Ина бо Realme S61 омадаги нархи картошкааш нархи чанд сомаи 12500 рубл. 12500 рубл дар комплектасия ҳама чи аст, просто мегирӣ истифода мебарӣ. Ин ҳам телефони нав NFC қабул мекунад, 50 мегапиксел камера, 5000 мАч батарейка, экраниш 90 Гц кор мекунад. Телефони буҷетни Realme Note 50 телефоне ки нархиш 7500 рубл дар падаркада таъминтарин мондагием дар шарикчиҳо. Агар видеоро тамошо кардагӣ бошин, ин телефонон ҳоб 4 ба 128 ва 4 ба 64, ина 3 ба 64 мешава. 3 ба 64 тагаш 7500 рубл, 4 ба 128 тагаш боша 8000 рубл. Ин телефонон ҳоб 13 мегапиксел камера, 5000 мАч батарейка. Телефони буҷетни, лекин дар комплектасия ҳама чи аст, просто мегирӣ истифода мебарӣ. Телефони Tecno Spark 20 Pro дизайниш ба iPhone монанда, камераош калон 20 Pro 8 ба 256 памят дора, 8+8 оперативка 16 256 памят да. Ин телефонон ҳоб нархиш 8 ба 256 15500 рубл, 108 мегапиксел камера, 5000 мАч батарейка, экраниш 120 Гц кор мекунад, отсетка палец дар барша ҷои зарядтак Type-C дар комплектасия ям ҳама чи аст. Телефони Redmi 13S телефони нархи боша 10000 рубл, 4 ба 128 свети сиёҳша, 50 мегапиксел камера, 5000 мАч батарейка, экраниш 90 Гц кор мекунад, отсетка палец дар барша телефон арзона, метавонӣ ки бигирӣ заказ кунӣ рақамҳо дар экран. Агар нархҳошо фаҳмидон тон мехоҳем, хоб Telegram канал мегзарен, Telegram канал дар Realphone Москва мезанен, полни нархнамои телефонҳо ва билетҳоро мебаранд ба ҳама самти Москва, Тоҷикистон, Узбекистон, Қирғизистон, либо ҷо буфора билет ҳам мегирам. Метавонӣ ин номеро занг мезанӣ 925 371 0388 занг мезанӣ, ака Хусейн билетоно мегирам метия. Рақамҳо дар рӯи экрана метавонед шумо ҳам занг занед ва заказ кунед.